чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни ҷавонони то 18 солаи Лигаи Пешсаф дар соли 2021 расман ифтитоҳ ёфт. имсол дар мусобиқаи мазкур 10 даста аз қабили тимҳои Истиқлол, сорокампанияи мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпии, клуби марказии варзиш Артиш, Орзу 2026 Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон, Арали Абдураҳмони Ҷомеъ, Пахтакор, Динамои Ҷаббор Расулов, Суғд Ашти Ашт, Равшани шаҳри Кӯлоб, муассисаи давлатии мактаби варзишии Ҷайҳун ва Регар Тадази шаҳри Турсунзода дар ду марҳила миёни ҳам барои унвони қаҳрамонӣ талош мекунанд. дар яке аз рақобатҳои даври аввали чемпионат тимҳои Истиқлоли шаҳри Душанбе ва Регар Тадази шаҳри Турсунзода ба ҳам омаданд. нерӯсанҷии тимҳо дар варзишгоҳи авиатори пойтахт доир гардида бо ҳисоби 5-2 ба суди Истиқлол ба анҷом расид. аз ҳайати ғолиб Мансур Ғафуров ва Абдулвосид Ашуров ба задани ду голи даст ёфтанд. Фирӯз Ҷалолов низ муаллифи гол шуд. ду голи Регар Тадазро Азизбек Далиев ва Оибек Усмонов заданд. бо ҳамин тартиб тими Истиқлоли шаҳри Душанбе, ки роҳбариашро яке аз чеҳраҳои шинохтаи футболи меҳан Юсуф Рабиев бар дӯш дорад, Лигаи Пешсафро бо пирӯзӣ оғоз кард. инчунин дар даври аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни ҷавонони то 18 сола дастаи Арали ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ бо ҳисоби 3-2 муассисаи давлатии мактаби варзишии Ҷайҳунро шикаст дод. тими Пахтакор Динамои Ҷаббор Расулов бо натиҷаи 6-1 сорокампанияи мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпиро мағлуб кард. Суғд дар майдони худ бо ҳисоби 3-0 аз дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб шикаст хӯрд. дидори дастаҳои Орзу 2026 Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон ва клуби марказии варзиш Артиш бо ҳисоби 1-1 поён ёфт.